Азизам, шавкати шонат муборак, вафодорӣ ба имонат муборак. Дилам хоҳад, ки оям пеши рӯят, дилам хоҳад, ки оям пеши рӯят, бигӯям: иди Рамазонат муборак. Салом, дӯсти азиз. Фарорасидани иди саиди Фитрро аз самими қалб аввалан ба худат ва аз тариқи худат ба фомили муҳтарамат аз самими қалб табрик ва таҳният арз намуда ва рӯзҳои идро пур аз хушӣ барат орзу дорам. Дӯсти азиз, бифирист ба он дӯстҳои азизат, ки дӯсташон дорӣ, ҳатто барои ман. Азизам, шавкати шонат муборак, вафодорӣ ба имонат муборак. Дилам хоҳад, ки оям пеши рӯят, дилам хоҳад, ки оям пеши рӯят, бигӯям иди